Салом алейкум ба мардуми ғариб, салом алейкум ба мардуми тоҷик. Всем привет. Кому нужна авиакасса, кому нужно узнать цену билета, пожалуйста, обращайтесь. Наш номер +7 982 69 555 55. Всегда будьте на связи. Салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Агар ба ягон каси шумо билет дар кор боша, марҳамат ба ин номерҳое ки дар пишти мо аст 082 69 55 занг занед. Ҳама дӯстлар кимга авиакасса билет керак бўлса, авиабилет қонғорот қилингlar. Бародарони азиз, дар омадед, албатта лайка монед. Лайка ки мондед, аввал лайка монед, баъди лайка мондан видеоро наворо поделиться кунед. Ранги шукурам ба поделиться мекунед дар имо одноклассник да, то ки бародаро бафаҳманд ки як ҷо. Бародарони азиз, дар имотон поделиться кунед, друзьётон поделиться кунед. Ба баъзе дута имо гап занед бародаро. Екатеринбурга ба душанбе ба Екатеринбург фарқаш немоҳам. Ба алоқа бошед фақат. мо дар шаҳри Екатеринбургем. Нафар кам Муҳаммед янда ҳай ку гап занед бародаро. бародарони азиз, боз ба шумо мегӯям ки кадомида нархи билет дар кор боша, марҳамат пурсед. Ва нафароне ки мехоҳанд дар ҳақиқат билет гиранд аз шаҳри Екатеринбург, танҳо нафароне ки билетхар ҳастанд аз шаҳри Екатеринбург бошанд, ба мо занг занед. аз дигар ҷойҳои давлати Россия бигем, аз Россия боша, Санкт-Петербург, Краснодарск, Москва ва ғайраҳо, танҳо занг занед барои нархи билета фаҳмидан. барои билет гирифтан ҳаст як бародармон, Қадамшоҳ Исоев, ютубда ҳаст ин бародар. Қадамшоҳ Исоев дар Москва билет мефурӯшад. Кадоме дар кор боша, марҳамат занг занед Қадамшоҳ Исоева. дар каналаш дуроем бинем ҳаста. дуроем вай кунед. нархи билета фаҳмед. Не, билет харед. нархи билета аз мо фаҳмидан мумкин аст. марҳамат кадоме дар кор боша, нархи билет сухан кунад. ҳози билет Екатеринбург ба Тоҷикистон чанд сум? 15,000 браҷон. ҳози бо як бор дига мебинам дина. ҳози 15 та буд. ҳози мебинам чанд пул шуда. ҳози як дақиқа тоқат ки мебинам. Екатеринбург душанбе ҳози мебинам браҷон чанд сум. бисмиллоҳирроҳмонирроҳим. Екатеринбург душанбе кайда дар курай? хай ҳози биги ки боша, хай на рӯзи пагар, рӯзи дигара бинем, рӯзи шанбе ранем. ҳоз браҷон мебинем мебинда. ана рӯзи якшанбе. Таърихи рӯзша намегӯи браҷон кай дар курай? Примерно
ҳозира карда назар дорӣ. И ҳафтаи гузашта агар ҳозир бигирӣ ба декабра, значит декабр дар ҳозир 15000 ай. Туда декабр дар кора билета ҳозир гирифтанӣ. Фаҳмо. Ҳозир мебинамаш браҷони 8 декабр мебинем. Чанд пулай? ҳамин нархи браҷон ай ҳозир то моҳи декабр 15000 ай.